Салому алайкум дӯстони азиз, гиромиёли қадр. Инак насиб карда бошад мо дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Рӯдакӣ як қарор дорем. Ана ҳаминҷода 3 квадрат яъне 6 банан коробка кирми лӯйхӯрак овардагем ба хонаи бобои Абдухолиқ мегӯянд. Мабодо ба касоне ки дар оянда лозим мешавад метавонанд ҳамин кас харидорӣ кардан гиранд. Ана дар ҳамин ноҳияи Ёвон аз кирмакони лӯйхӯраки Калифорния аллакай дар ҳаминҷа овардагием. Биогумус лозим мешавад, чӣ хел чизе дигар лозим мешавад, ҳамаша бемалол метавонад ҳеҷ кас харидорӣ кардан гирад. Дар оянда аллакай тахминан 5-6 моҳ пас биогумусҳои ин кас ҳам тайёр мешавад. Бобои Абдухолиқ, шумо салому алайкум як бор дигар. Ана ҳамин кирмакҳои лӯйхӯраки ози шумо дидем? Дидам. Маъқул ё не? Бисёр маъқул. Рафтам вай ҷоҳои шумо да тартиби кор кардану вай шадидум. Рости гап як шавқ дар дил пайдо шуд. Гуфтем акун мо одамои ҳамин пенсионер бекор дар ҳамин кор як шавқ кинем чӣ хел мешавад. Ба ин ният пеши шумо рафтем. Ана худо хоҳад акун иншоалло раҳмон ҳамин чиза мо дар шумо ҳама 100% ёд метиҳем. ина дидесем заминотон камтарак хинҷа замин сахт афкор шудагӣ. Аллакай ҳамин ай замин афкор шудагӣ. ин ҳамин чиза агар метиҳед ку иншоалло ҳамин заминотон бисёр беҳад ҳосилнокиш зур мешавад, ҳам бақувват мешавад. Мисол дар оянда бақувват шида меистад. Мисол дар набирагон мемонад ё бачагон мемонад, касе да мемонад бақувват шида меистад. шароити мо ки ҷаводиҷон шароити ҳамин Ёвон ҳамин заминаш камтар сахт ай. Мардум ҳамин ҷиҳат бисёр азоб мекашанд. ҳозир бовар кун ҳамин дору мехаранд ҳар сол ба як нархи вазмин. Баъд ҳамин дору мо камтар анҷир дорем, ҳаминҷа меваҳо дорем, оличаю ҳамино ҳамин гудакҳо мехӯранд. Айс ҳамашон атравен. Ман баъд пеши духтур мерам мефаҳмам сабабаш ҳамин дору додагӣ бодрингу помидора мехӯрем. Баъд ман ба хулосае омадем ҳамин чизҳои органикӣ тоза будааст. ҳамин мардум ҳаминро вай кардан барои оянда, барои гулшукуфии Тоҷикистони озоди мо бояд ҳар яки мо ҳиссагузор бошем. Ана чӣ хеле ки шумо дар вилояти Хатлон аллакай хеле номи шумо машҳур шудааст. Мо беҳад шавқмандем, хурсанд шудем ки шумо як ҷавони бисёр ёш дар ин кор тааллуқ кардед, то ба дараҷаҳои баланд расидед ки мана имрӯз мардум аз шумо харидорӣ карда истанд. Худо хоҳад дар оянда мо насиб дорем ки мо ҳам яке аз шогирдои шумо дар ин соҳа шавем. ёрни саломат бошед барои суханҳои хубтон. ана як бор дигар кирми лӯйхӯрака нишон медиҳем. ин кирми лӯйхӯраки калифорнийский мегӯянд. ай кирмакони хидмон фарқ мекунад. яъне барои тайёр кардани биогумус, яъне бионурӣ мегӯянд баъзеҳо биогумус мегӯянд. барои ҳамин чиз кор мекунад. Бале. ана ин ҳамин зичнокида овардагем. ин ҳаминҷода ҳамаш ҳамон хела. хуб, саломат сарбаланд бошед дӯстони азиз, бо мо бошед.